ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2109 сар шудагӣ то Lexus 570 мебошад ки мошинҳои шумо ҳам мекофта будед дар ҳамин ҷамъ вуҷуд дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, обуна шавад, дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Chevrolet Lacetti ки соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач автоматика. нархи мошин 24000 сомония. ранги мошин сервисия. кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Mazda 3 соли бароишаш 2005 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷандай. объём мотораш 2.0 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач автоматика. нархи мошин 55000 сомониай. ранги мошин сиёҳ мебошад. кузаш хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Toyota Corona соли бароишаш 1997 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач автоматика. нархи мошин 16000 сомониай. ранги мошин сервисия. кузаш седан мебошад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. краскаш нитоҳай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Lexus соли бароишаш 2018 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 5.7 литрай. сӯзишвориш бензинай. коробка передач автоматика. нархи мошин 660000 сомонӣ мебошад. пробегаш 40000 километрай. радной пробегшай. мошин навай 3 калид дорад. европа автосалон гирифтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Opel Sedan соли бароишаш 1992 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фархор. объём мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомониай. ранги мошин сирх мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Combo соли бароишаш 2006 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.7 литрай. сӯзишвориш дизелай. коробка передач механика. нархи мошин 45000 сомониай. мошин электропакет дорад. кондитсионер 100% кор мекунад. салонаш кожнӣ мебошад. бародаро, беҳуда занг назанед. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум ваз 2109 соли бароишаш 1992 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.5 литрай. сӯзишвориш бензинай. коробка передач механика. нархи мошин 13000 сомониай. ранги мошин сирх аст. кузаш хачибек.
اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. کسانی که در کانال ما ابونه شده نیست ابونه شود، در ویدیو لایک بجای خواهم ما میگذاریم به دیگر ماشینی فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. هشتم اوپل کاروان پرستوی سالی برایشش 1997 که در حالتی خوب تکنیکی قرار دارد در وحدت ابیو موتورش 1.6 لیتر است. سوزشوری بنزین گازای коробка передач مکانیکا нархи ماشین 26000 сомонӣ است. اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستانی عزیز، نهم نکسی دایو سالی برایشش 1996 میباشد که در حالتی خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه ابیو موتورش 1.6 لیتر است. سوزشوری بنزین گازای коробка передач مکانیکا нархи ماشین 12550 сомонӣ است. رنگ ماشین سرخ است، کузаш хачибек. ماشین аккумуляторش نو میباشد، задний камера دارد، تلویزیون هم دارد. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دهم کیا ریو سالی برایشش 2013 که در حالتی خوبی تکنیکی قرار دارد در یوان ابیو موتورش 1.6 لیتر میباشد. سوزشوری بنزین نه، коробка передач автоматика нархи ماشین 60000 сомонӣ است. رنگ ماشین سرخ میباشد، کузаш سیدان است. ماشین растамошка кардагӣ нест، айни ҳол дар Москва қарор дорад, алиша ҳам мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 Lada Vesta соли бароишаш 2019 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем мотораш 1.6 литр аст. Сӯзишвори бензин аст, коробка передач механика аст. нархи мошин 95000 сомонӣ аст. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошин тоза аст, чихелаки дидеси. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 Opel Hatchback соли бароишаш 1995 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем мотораш 1.6 литр аст. сӯзишвори бензин газ аст. коробка передач механика мебошад ки нархи мошин 23000 сомонӣ аст. мошин срочно фурӯхта мешавад. аккумулятораш навай қати балонош 4 моҳи дига сурох дорад документош. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13 ВАЗ 2115 соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. объем мотораш 1.6 литр аст. сӯзишвори бензин газ аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 6000 сомонӣ аст ки ранги мошин мокри асфалт аст. кузаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин дига арзон намешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.